салом, хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи душанбе 2 март ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. дар интихоботи парлумонии Тоҷикистон ҳизби халқии демократӣ ба раҳбарии Эмомалӣ Раҳмон ғолиб эълон шуд. натиҷаҳои пешакии интихобот ки нисфирӯзии 2 март аз ҷониби комиссиони марказии интихобот ва райпурсӣ эълон шуд, ба ҳеҷ як ҳизби мухолиф ва мунаққиди ҳукумат, яъне ҳизби наҳзати исломӣ, коммунистҳо ва социал-демократҳо дар парлумон ҷой надод. бар асоси талаботи моддаи 48 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ қарор қабул кард ки ҳизбҳои сиёсии зерине ки ба тарафдори онҳо 5% ва зиёда аз он интихобкунандагони дар интихобот иштирок карда овоз доданд, чунин миқдори мандати вакилиро соҳиб шуданд. ҳизби аграрии Тоҷикистон 3 мандат, ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон 2 мандат, ҳизби халқии демократии Тоҷикистон 16 мандат, ҳизби социалистии Тоҷикистон 1 мандат. натиҷаҳои эълон шуда мавриди интиқоди раҳбарони ҳизбҳои мухолифин шуд. раҳбарони ҳизби наҳзати исломӣ ва коммунистҳо ки аз парлумон берун шуданд, натиҷаҳои интихоботро воқеӣ арзёбӣ намекунанд ва онҳоро қабул надоранд. و کی شکایت یگان فایده ندارد، لیکن ما دعوت نمی کنیم که مردم بخیزید و در میدانا را پر کنید و میتینگ بازی کنید. ما به این دعوت نمی کنیم، شکایت هم نمی کنیم، لیکن عاقبت همین انتخابات از نظر من بسیار منفی تمام می شود. واقعا میدونستیم که فشارها هست، دشوار خواهد بود، ولی تا این هدف را هیچ کس پیش بینی نمی‌کرد. зимнан аз рӯи иддаои раиси ҳизби демократии Тоҷикистон Саид Ҷаъфар Исмонов, ӯ дар ҳавзаи якмандатии ноҳияи Фархор бар рақибонаш пирӯз шуда вориди парлумон шуд. рӯзи 2 март нозирони интихоботӣ аз кишварҳои СНГ ва созмони ҳамкориҳои Шанхай ба ҷараёни баргузории интихоботи парлумонии Тоҷикистон баҳои баланд доданд. аз рӯи арзёбиҳои онҳо райдиҳӣ ҷавобгоҳи меъёрҳои қабулшудаи демократӣ будааст. айни замон дар вокуниши ҳайати нозирони кӯтоҳмуддати интихоботӣ шароити таблиғоти номзадҳо, ҷараёни овоздиҳӣ ба хусус ҳисоби баргаҳои рай интиқод шудааст. дар рисолати пешакии созмони амнияту ҳамкории Аврупо гуфта мешавад ки маърака бархе алтернативаҳои сиёсиро пешниҳод кард, вале дар як фазои маҳдуди сиёсӣ гузашт ва натавонист барои номзадҳо майдони муносиби муборизаро фароҳам кунад. рӯҳонӣ шинохта дар шаҳри Кӯлоб иддао кардааст ки қиблаи 6 масҷиди навбунёд дар ин минтақа ба самти Қаъба нигоҳ намекунанд. мулло Ҳайдар Шарифзода, сархатиби масҷиди Кӯлоб, мегӯяд қиблаи масҷидҳои нав аз рӯи барномаҳои қибланамои телефонҳои мобил муайян шудааст ки то охир дуруст нестанд. ин рӯҳонӣ аз масъулини масҷидҳо хостааст камбудиҳои ҷойдоштаро ислоҳ кунанд. ҳозир дурустон кард ҳама масҷидҳои шаҳри Кӯлоб ҳозир ҳама қиблада дуруст кардаги. ёки мина масҷиди бобои ҷамолдинам ҳам хеле буд нигоҳ кардам, тарафи қибла рост кардаги. бобои Мамадло ҳам ёки чарамгарон будаги ҳама тарафи қибла дуруст кардаги. дар пажӯҳишгоҳи астрофизикаи Академияи улуми Тоҷикистон мегӯянд, муассисаҳои динии Тоҷикистон метавонанд дар бунёди масоҷид ва ҳам дақиқ намудани самтгириҳои он аз дастовардҳои улуми дақиқ истифода кунанд. дар Тоҷикистон аз имрӯз марҳилаи аввали дохилшавӣ ба донишгоҳҳои Тоҷикистон аз рӯи низоми марказонидашудаи имтиҳонсупорӣ шурӯъ шуд. довталабони таҳсил дар мактабҳои олӣ тибқи муқаррароти нав бояд то 15 апрел ҳуҷҷатҳои худро ҳамроҳ бо 170 сомони маблағи санҷиши имтиҳонҳо ба маркази тестӣ супоранд. таъкид мешавад ки ятимон аз пардохти маблағ озоданд. навоварии имсола ин аст ки ба довталабон имкони интихоби 12 ихтисос дода мешавад ва дар миёни донишгоҳҳо имсол исми донишгоҳи славянии Тоҷикистону Русия, филиалҳои муассисаҳои таълимии Русия дар Тоҷикистон ва омӯзишгоҳҳои касбӣ ҳам ворид шуданд. пеш аз ҳама ин шиноснома бонусхаш маълумотнома аз мактаб, агар ки дар мактаб таҳсил карда истода бошад, ё ки дар коллеҷҳо агар таҳсил карда истода бошад, ва инчунин барои довталабони солҳои қаблӣ, хатмкунандагони солҳои қаблӣ албатта аттестат бояд онҳо пешниҳод кунанд. имсол 111,000 ҷавон мактабҳои миёнаи кишварро хатм мекунанд ва танҳо 42 аз онҳо ҳаққи дохил шудан ба мактабҳои олиро ба даст меоранд.
шакли муфассали ин гузориш ва ҳам хабару видеоҳои дигар дар сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии фейсбук, твиттер, ютуб ва ҳам замимаи радиои озодӣ барои телефони ҳамроҳ дастрас аст.